ассалому алайкум модарон, бародарон, апаву хоҳароне ки дар шаҳри Москва ҳастен ва подмосква ҳастен. саломи хидмат ба ҳаматон ва кулли мардуми мусалмон мерасонам ва айни ҳол дар канали хайри муҳоҷир мебошем. бародарони азиз, касоне ки мехоҳем дар магазин магнит кор кардан, барои шумо ҷои кор мо дорем ва нафароне ки ҳамин мақсад мехоҳем ҳамин темара чӣ хела кори магазин чӣ хел аст, ҳамаша дар видео давомаш тамошо мекунем. рӯзи кориш 1600 рубл мебошад. касоне ки мехоҳед марҳамат номерои WhatsApp, Instagram занг бизанед ё дар WhatsApp лучи хубтар дар WhatsApp бинависен, ҳатман ҳаматона ба ҷои кор тавонед. рӯзи кори 1600 рубл, ҳар рӯза пултона метиҳем. хоҳен ҳар ҳафта, хоҳен 10 рӯз баъд, 15 рӯз баъд, чӣ хеле маъқуле мақсад договор мекунем, ҳамон рӯз сумтона шумо мегирен. видеоро тамошо кунед, чӣ хеле ҷои кор чӣ мебинед. салому алайкум бародаро, апаву хоҳарони азиз, инами ҳоли ҳамин ҷашн барои апаву хоҳарони азиз. инами апа кор дестай десте инҷа молочка мегӯяд. духтаро фақат дар инҷа мекунад ки фақат дар молочка, дар печенька, дар дига ҳамин точкаҳо ҳамаш нишон ки духтаро ки ҷуда кор мекунанд, бачаҳо ки ҷуда кор мекунанд, ҳамаш инҷа апа кор дестай инами ин тараф сёмка кун, инами тараф ҳама молочка. инами бародарои азиз, инами нишон додам, инами ҳамаш кор молочка. ҳамин духтаро кор ҳамин халади даш молочка некунад. масалан бора мемонӣ кадомеш ки масалан амҷа пасрош сиснаш нест дигар, кадом рӯз буромада кадом рӯз масалан снимат мешавад. просто ҳам бега ҳамина мебинем мегирем. духтаро кори духтаро бега ҳам мегирам. масалан ҳамин рӯз пагами бега буд мешавад, барои пагада бега мегирам ёра. не кори қин нест бала. ана ия оно пара колбаса, короче колбаса ра. масалан ҳамина духтаро мебинад. ана исё видео. ане тарафи сухачка мегӯянд печина, ҳамина духтаро мебинад. бародарои азиз, апаи хоҳарони азиз, ин кор намехелад. бисёр савол мекунед. ин ҳам кор омада нишон медиҳед. ё ман сирам нишон медиҳам. сирай короче, инҷа сирам ҳам азиз. ин амҷаш масалан рӯзи чиш навиштаги ҳамаш чӣ хел ҳаст, ҳам мақсад сёмка масалан ягон ҷои чӣ надорад, қини надорад, мемониш навша масалан яқӣ мемониш наша ай пеш колбасам ҳам колбаса кори қини фақат кори масалан духтаро просто женский работа. корое ки бачаҳо мекунанд, ки музикои масалан коре ки магазин дар магазин бачаҳо чӣ кор кунанд, самолотам мегӯянд ака чӣ кора, чӣ хеле кор дар магазин чӣ кор мекунед, чӣ мекунед, шумо медонед чӣ кор мекунед. ана видеоро тамошо мекунед, ҳамон корро дар магазин мекунед. бародаро ин десен ова десен колара масалан амира кори бачагия за складам нишон медиҳам. склад мегирӣ меёдем масалан допустим холия холия намҷа меёдам 4 тароф криш мекунӣ. ин эса ова инҷа ова қол инҷа ова ясе ки масалан оварам бачаҳо мемонанд. бародаро ман ҳама чизи кам ҳама сёфа мекунам. бародарои азиз, ман ина пива мегӯям. хеле гачанд медонам ки масалан чизи чияй коре бояд бикунӣ. инҷа қол инҷа пива ҳай пиварам бачаҳо мемонанд. ана мақсад оз инҷа ина чиз биёд. ина халада мекунам масалан ҷам ин масалан чего набирам бачаҳоям кола короче хулоса агар ки наи стол полямор ё хулоса бародаро инҷа виноҳай харада сокай короче ҳамаи навино сокай ани паза мо винои қиматай на масалан винои қимат ҳамаи ана харада арақай арақо хулоса агар пиштида. ана бародарои азиз, ҳам гуфтаниён ҳастам ки масалан ҳамин коро бои нест биёлисти то биё ана боя борга мегӯям ки ҳамин меваги усиём ба толия босиём кана саркаюстам. ина картошкаи короче овашта бародарои азиз, ҳаматон хоҳиш хишурбоди хатам чира гуҷара буфаҳмед. короче мева ё чира колара мева гира
انا عرق مثل که کوری که کم ترک فاز بین ترک های پروی بچه‌ها بارداره کوری قیمت و خلاص داره نه تو نه همیای بریم عبید می‌نامیم چینه که موبایل ولی هر یک چیز اوی سعی خطا نکنه همین دلو وجود حرکت می‌کنه نقص دل بیوی اوور که در چند خیفر دام میگیری چند خیفر کار می‌کنه همه چیز اوی سعی خطا بارداره ازی برای همین خاطر خواهیم هستم که دستگیری کنید لایک کنید در کانال خیری موجی که ما همه کسا توجیه یکجا میشیم ما حرکت می‌کنیم که هر یک بارداره که غریب به جای کارای سوی به جای کارش کنیم برای همین دستگیری شما میگم پیشروی ما خداوند همه تا نگهبان باشه ما هم جواب دهیم